дар Душанбе маркази замонавии нигоҳубини чашм Turk Eye Clinic ифтитоҳ шуд. дар ин ҷо пешсафони офталмологияи Туркия бо таҷрибаи зиёда аз 20 сол фаъолият мекунанд. дастаи мо аз офталмологҳои бо таҷриба ва мутахассисони байналмилалӣ иборат буда ба шумо хизматрасонии сатҳи баландро пешниҳод менамоянд. Turk Eye Clinic нигоҳубини комили саломатии чашмро бо истифода аз навтарин технологияҳо ва усулҳои муосири табобат таъмин мекунад. дар клиника табобати бемориҳои зерин анҷом дода мешавад: рудаи чашм, роговица, шабакаи чашм, сетчатка, катаратка, куркория, кӯзакӣ ва чашми тамбал ва аз ҷумла аввалин маротиба дар Тоҷикистон кератопластика, яъне ивази гавҳараки чашм, инчунин даҳҳо бемориҳои дигар бо сатҳи баланди касбӣ муолиҷа карда мешаванд. дар Turk Eye имкони гузарондани амалиётҳои муосир мавҷуд аст. амалиётҳои лазерӣ барои беҳтарсозии биноӣ, иваз кардани линзаи дохили чашмӣ, барқарорсозии саломатии чашм бо сифати байналмилалӣ. барои кӯдакон низ нигоҳубини махсуси офталмологӣ ки аз ҷониби мутахассисон омода шудааст пешниҳод карда мешавад. клиникаи Turk Eye дар шарикии соҳибкори тоҷик Аҳрор Солиев ва бизнесмени турк Чакмак Али Фахрӣ ифтитоҳ гардида дар он 25 ҷойи нави корӣ таъсис ёфтааст. Turk Eye ин на танҳо маркази тиббӣ, балки маконест ки саломатии чашм дар ҷойи аввал меистад ва ҳар як бемор бо биниши равшан аз ин ҷо мебарояд. Суруға, кӯчаи Носир Муҳаммад, 61/2, шаҳри Душанбе. Рақамҳо барои тамос 00 633 44 44.